салому дуруд бар якоякатон шунавандагони азиз. қиссе аз ҳазрати алӣ. рӯзе ҳазрати алӣ ба хонаи яҳудие меҳмон мешавад. яҳудӣ ба назди ҳазрати алӣ дар табақи ангур меорад ва каме баъдтар аз он ангур ки шароб тайёр шуда буд меорад. ҳазрати алӣ мегӯяд ин шароб ҳаром аст. яҳудӣ бошад мегӯяд ман аз шумо мусалмонҳо ҳайронам, чӣ гуна шароб ҳаром мешавад ки аз ин ангур тайёр шудааст ва худи ангур ҳалол аст. ҳазрати алӣ мегӯяд зан дорӣ? яҳудӣ мегӯяд бале дорам. мегӯяд духтар дорӣ? яҳудӣ мегӯяд бале дорам. ҳазрати алӣ мегӯяд зану духтаратро ба наздам фарёд кун. яҳудӣ зану духтарашро ба назди ҳазрати алӣ мехонад. ҳазрати алӣ мегӯяд худованд занатро барои ту ҳалол гардонидааст, духтаратро бошад ҳаром. яҳудӣ аз ин ҷавоби ҳазрати алӣ ҳайрон мешавад ва мегӯяд худованд яка ва ягона аст, муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам расули барҳақ аст ва имон меорад. дӯстони гиромӣ, ҳатман ба канали мо обуна шуда моро бо лайк дастгирӣ намоед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.